Салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо, ютуб канали мо, тикток Хорик 9090 ва ютуб канали мо Хушсадо ва Хорик 90. Дӯстони азиз, ана касе желание дорад ҳамиёро мисол чемай партофтана, чемай наве ки сум расход мекуна 50 сум то 7 сомона қатъи усто мо ҳами сири ҳамиёро тонистем фаҳмида, ҳами печгоҳи офтобака мақсад ана ҳамиёр соз мешава. Агар хоҳе сирша намегум барои бародаро ай шумо ягон дастгирӣ мада нест, на видеоро лайк мемунед, як комментария менависед, фақат тамошо мекунед, ёд ки хитон гирифтем бас мақсад дастгирӣ намекунед. хуб касе хоҳад сирша гуфтан 10 сомонӣ номером дар тори экран Душанбе ситим ҳамин номерои ватсапай касе хоҳад дар ина Душанбе ситим 10 сомон партоя ана чекша дар ватсапум партоя мақсад тамома сирша мегум соз куне хитон аддуши ана мақсад ҳами чиз соз шава хитонам як ҳаловат баре чемай расходи калон ки бепул ҳамира соз мекунӣ хитон. хуб морам дастгирӣ кунен инаи варианти мо инаи фикри мо ина нигоҳ ки сухтаашо ҳам хемесӯза ки намефаҳме шумо бародар дастгирӣ кунен. ман хостам ҳамин мақсад мамонам ки барои вақтам қа видео кардесам ягонта на дастгирӣ ака ма парвото надорум мақсад парвото надорум просто мегум шумо як ёд гирен модам я дастгирӣ шава. Зинда ва сарбаланд боше, фаромӯш накунед.